салом алейкум аҳли гурӯҳи шоёр. имрӯз назди мо ҳамин бародар тавбат омадааст. хай ҳолша бинед дар болои каляскай. И вақт шуда модараш мегузара, падараш дига зан мегира. хай ки мо ҳама мегӯем муслимонем, хай кори муслимона бин ки чӣ кор кардааст. моиндараш мегира, айхона сараш мекуна. кӯдак мемона дар кӯча. мега мондум таи боронда. 2-3 рӯз таи боронда гаштам, мега надонистам ки ҷо бирам. омадам, мега отам қабулам накард. мазам пол нигрех, мега баъд через ҷурӯҳом холама ёфтам, мега холам да хабар расондам ки биё мара биги бар. ина холаш. хунукаш мезана, хай аҳамият метана, не ки тавбача ки пра намекунанд, касал ососта кӯна меша, ҳамин кӯдака айпо меғалтона. касал кӯна шидагиай. падараш отказ мекуна ай кӯдак. ина муъмини мусулмондорӣ. ҳозир бара қатиш баҳс ки мега ман мусулмонам, ман исломиам, мега не ки фарзанда дар кӯча партофтан. ҳеҷ вақт гуноҳшонро ба гарда намегиранд. сад офарини холаш ки холаш имрӯз ина чандин соло шид. ини холара меган муъмини мусулмон. ина дар дини ислом. ина худотарс ки кӯдака напартофт. кӯдака тарбия кард, бо калон кардистай, и қаинвалӣ чидай, бо нигоҳш кардистай. худованд баракатшон бута, файзу баракатшон бута. зуршон омадааст, дига суми надорам барои тавбаткунӣ. назди мо муроҷиат карданд ки мо суми надорем ки шуморо битема, даим фарзанди мара биги тавбат кун. мо тавбата қабул кардем. ина писарчара номи чиай? ки амирҷон. номиш амирҷон. чанд сол шиди хе касал шиди уже? ина 2.5 сол шид. мумкин зиёдтар боша ка касалаш беяд кӯна шидагиай. хай тавбата гирифтем шарои хотири аллоҳи меҳрубони хумон. ай дасти мо қатиш кор кардан, ёрдам кардан. мо да суми ҳамин кас дар кор нестай. худованд шифоша бута. ҳамин шифоша дод камтай, мо ҳамин шифо биё, мо хумон хурсанд мешем. мо як рӯз бо дар ҳамун ҷаласаи вазорати тандурустӣ будем. вазири нав беҳад шахси бузург, шахси пурбаракат. ай вақте ки ҳамин кас ҳозир вазорат омадагиай, вазорат пурбаракат шидестай, вазори тандурустӣ, кору пештар рафтестанд. мо ҳамира ҳис кардестем ки чӣ афзоиши наве шидестай дар вазората, пеш рафтестай. як рӯз дар ҷаласааш гуфт ки ҳамин камбағале агар назди шумо биёяд, сум надошта боша, илтимос ёрдамаш кунед, айдар берун накунед. агар ки ҳамин камбағала ёрдам кардӣ, гӯё шумо моро ёрдам кардед, гӯё шумо худода ёрдам кардед, айдар беруншон накунед. инам як сабаби ҳаст ки мо имрӯз додарчара тавбата гирифтем. худованди карим макатада шифои комил бута, мо ҳамин рӯз тавбаша сар мекунем. шифодиҳанда аллои таоло худшая. хай худованд ҳамин модари моро сабр бута, холаи писарча буда, худо сабрш бутава, ҳамира напартоя дига, нигоҳш куна то охири умрша ка. ай дасти мо чизе биёя, мо ёрдам мекунем. иншоалло дар оянда ам ай даст мон як ягон кор бо биёя, финансия яки зурмон бираса, бо ягон чи бо ёрдам мекунем тон. хайна худованди карим шифои комилаш бутава, худо нигаҳдорш боша. ҳам модари моро баракати як хона шуда ки беризқ рӯзӣ намонанд, худо ризқшона бута, и ҷияна фарзанд қабул кадай, калонаш кадастай, худо нигаҳдортон боша. аллоҳу акбар.